чихеле ки медонем бародаро, амнистия то 24 апрел буд ва амнистия тамом шид. Агар ки шумо дар кор боша граница рафтан омадан, шумо метонед дар ин номеро занг бизанед. Мошинҳо ҳар рӯз мераванд ва шумо метонед занг бизанед кадом вақте ки шумо дар корай ва аз ҷое ки шумо дар корай мебаранд ва ба ҳамуҷа бо меоранд мемонанд. Дар вақти гузаштани худи ҳамун граница ҳагон проблема намешавад ва 100% ҷавоб метаҳанд одамое ки шуморо мебаранд. Бе ҳагон очират, бе ҳагон мушкилӣ шумо меравед, меоед ва боз шумо метавонед занг бизанед барои таҳ кардани ягон ҳуҷҷатотон. Ҳамада салом, ма Фарид. Имрӯз нақл мекунем чӣ гап буд ҳафтаи гузашта. барои селфи гирифтан одамо ҳар як ҷое мебуроянд ки намедонам ҷо скалолазо буромадагӣ нестанд дар ҳаётшон. Намедонам тори кӯҳҳо мебуроянд, тори зданиҳо, бинен сурата тори байрақ айку дар Тоҷикистон, дар шаҳри Душанбе баландтарин байрақ. Як духтарак номаш Нишона Умарова, хонандаи синфи 9 дар Норак, баъди дарсҳо мехоҳад селфи бигирад дар пеши дарё ва чӣ хеле мешавад ки меғалта дарё мебараша, ҳамсинфош мегӯянд ёрдамаш бидем ки хай духтаро наметавонанд ёрдамаш дода ва то ҳозира ёфтагӣ нестанаш бародаро. Вай хали коро бисёр шудагияне ки дар дигар давлатҳо ина як тарикаш ба наздикӣ бо дар Германия мебурояд трасса сурат гирифтан, яъне селфи, як мошини Ауди мезанаша, айдинё мегзара барои як сурат. Одамо барои як сурат гуфта хушрӯ биё, яъне худам дар ягон ҷои зур биём, ки ҷоҳои намераванд, ки ҷоҳои намебуроянд ва оқибаташ инам хали ака ҳамаи суратгиро дар хали фалокат намеғалтана, не ки хайна чӣ ки дидестам хали коро бисёр шудага арои селфи гирифтан, барои ҳамин рӯз мо якта селфи мегирем, баъд тамом. Одамое ҳастанд ки мехоҳанд тез шавҳар кунанд ва барои ки ҳамин тӯй бигем тез бишава, ай-магазини либосҳои арӯсӣ, яъне ай-магазине ки фата мефурӯшанд барои арӯсо 18 киртара дизидиянд. Чӣ хеле ки дар ҳамин сайт нависондагия, як духтараки 16 солара қапидагиянд ва гуфти гапҳо доказательства ёфтагиянд, намедонам агон фата ёфтагиянд ай хонашон. Не ки фикр кунед духтари 16 сола 18 киртара дизидай. Якиҷа да ман шӯхӣ кардам ки ӯ мехоҳад тез шавҳар куна. Барои сега пабугу ман ҳайрон мешавам чӣ дар кора дар духтари 16 сола 18 киртаи арӯсӣ. Мумкин вай 18 апа дошта боша ва мехостай ки падарка куна ҳар яктаи апожда як киртагӣ. Не, мумкин ки вай мехостай магазини худша бикушоя. Дар ҷа нависондагия ки соатҳои 2:45 дар ҳамин кор шидай, ҳамин дизӣ. Ва ман фикр мекунам ки мумкин обед будай, мисол коргарои магазин дар обедкунӣ будани хай гуфтай ҳамаша мегирем, баъд ҳамо кадомаш ки мисол мада маххул мешавам мемонам муша ва ё шамиёро метавам. Блин, это юморист, конечно. Ҳамаи гапҳои ман ки шӯхӣ буда, яке дар ҳақиқат ҳамин кор шидагия ва шумо метавонед бихонед. Дар таги видео масл каша мемонам ва ина бухад дидестен ҳамин хабара хатон бихонед. Пешвои миллат президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Рахмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ як лабораторияи нав кушоданд, лабораторияи давлатӣ. Рост гапа бугӯ намедонам ҳамин калимаро чӣ хел тарҷума кунам ба забони тоҷикӣ. Хайм чӣ хеле ки ҳаст ҳамун хел гап мезанам. Ва рости гапа бугум дар Google переводчикам задам набровардаш. Национальная референсная лаборатория. Чӣ хеле ки гуфтагият дар ҳамин сайт, дар ҳамин лаборатория анализи бактерия, вирусҳо ва дигар чизҳоро мегзаронанд барои табобат кардан, мумкин ягон дору дигар чизҳо буроранд ва қариб 24 миллион сарф шудага барои сохтани ҳамин лаборатория. Ҳамин қадар сум барои сохтан рафтага бо қариб ки ним дигаш барои харидани оборудование духтарӣ, мисол чизҳои нав ҳозира замона, яъне мегӯям асри 21 технологияе ки ҳозир духтаро истифода мебаранд дар дигар давлатҳо, ҳамаша бо ай Германия харидагиянд ва бо чанд қадигар сум барои сохтани мегӯям здания, дурунаш ремонт кардан, барое ки ҳар як чизои вай худтон мефаҳмед дар обычный кабинет хали корора кардан намешавад. Изоляция дар кораи чанг, воздух ва хай худтон ба фикрам фаҳмиден. Ҳама чизҳоро ҳамаша специально сохтагиянд барои ҳамин анализи ҳам хали чизҳо, яъне духтариро пеш бурдан ва ба фикри ман хеле пеш рафтестай барое ки бо сохтмонии главный корпус мединститути ба номи Абуалӣ ибн Сино сар шидагия корпуси калон мекунанд бо давҷа чизҳои нав. Ба фикри ман духтарӣ хондан дигар давлатҳо рафтан дар кор нест ва ба фикрам ҳозир ҳам ҳеч кам намерава. Хай ман намедонам не ки чӣ хеле ки худтон мебинед дар Тоҷикистон, Индия, дигар давлатҳо меянд дар давлати Тоҷикистон мехонанд. Дар аэропорти Внуково чӣ хеле ки дар инҷа нависондагия як
шаҳрванди Тоҷикистона қапидиян, да подозрения ғалтидай ва бо саго кофтиян, сагои чорпова. Кофтиян як банка порх ёфтиян, ай дурини сумкаш, як банка порх ва хадига бо тир. Барои чӣ чизора через аэропорт бурдани будай дигар шаҳри Россия. Да чиво ҳами одамо хичона уверен ҳис мекунанд ки хиёл мекунанд ки чикавора надидеста ай боло ба камера. Ҳар як сотрудник ки дар онҷа кор мекунад ҳаму аэропорт ҳамаш гуфте гапо бигем психологан. Серьезно, барои ки ҳами як нигоҳ мекунанд та ба фикр мефаҳманд ту чӣ дили ният дорӣ. Ва камтарак да подозрения ғалтиди саг меоя меколата овчаркор ахтимол медонен чихалиан мисол умниян типа рекс ва мекунанд меованд чизе ки шумо баҳҷо кардагиен ё ки гузаронданиен меқапанд чихеле ки нами одама қапидагиян ва рости гап и ягон фейкови новост нест барои ки дар ҳамаи сайтҳо нависондагия ҳами хабар чихеле ки дар ҳамҷа нависондагия ҳами мардак сини лисо гуфтае ки ман Тоҷикистон рафтаниям неки худаш дуруни терминали раисои дуруни Россия рафтеса будай ҳамҷа қапидиянша ҳозир як дела шодагиям ба статьяи 222 Кодекси Россия, как автокол просопос сус шакхтон буфамин. МВД як қонуни нав бировардестай барои муҳочиро. Аниқтар барои депортация. Агар ки ҳами қонуна буроранд ва қабул бикунандаш, дар ҳами қонун гуфтагие ки агар ки ягон муҳоҷир қонунвайронӣ кунад ва я депортация намекунанд, меганаш ки ба суми худат билет биги бира. Дар ҷа як плюс дора ки мисол шумо дар спецприёмник хоб намерен, интизор намешен, кай навбати шумо мераса ба шумора роҳӣ кунанд. Мисол билет бихаранд аз суми давлат. Хахтон медонед чанд қадар одамо дар онҷа ҳозир хобанд, интизоранд, кай навбатшон мераса. Дар ҳамҷа нависондагие ки одамо худшон билет мехаранд ва худшон мисол ҳамун рӯз ё ки пагаш мераванд. Агар ки ба самолёт билет бихаранд, ҳамун коргарои МВД роҳиш мекунанд, мисол ай самолёт бигем дурунаш мекунанд, баъд мераванд. Агар ки ба поиз боша, ҳамҷа хай нависондагие ҳами хел дар вагон свориш мекунанд ва вақте ки границаи Тоҷикистона бигзара, дар ФМС информация меояд ки ҳамин одам границаи Тоҷикистона гузашт. Ва дар ҷа нависондагие ки ҳамаи кор барои бюджети Россия, яъне кам сум расход мешавад дар муҳочиро. Ва рости гапа бугӯ ман як савол дорам ки дар ҳамаи одамое ки ҳами қонуна мебуранд, вақте ки ҳами одамо бираванд, бояд ки пага бигарданд, биёянд, чӣ мешавад? Ман рости гап намедонам. Ман ссилкаша дар поён мемонам, бидурен бинен. Бародарои азиз, компанияи Роҳи Сафед, яъне компания ки Россия ба Тоҷикистон бор мебара, ба сабаби фарорасии моҳи шарифи Рамазон нархҳои борбариёро арзон карданд. Нарх 1 кило бор аз 40 то 45 рубл. Ва гуфти гапо аксия ба ҳамин тамом намешавад. Шахсоне ки бор роҳӣ мекунанд барои ифторҳо вайора бепул мебаранд. Агар ки худтон оварда натонед бортона ба склади ҳамин корхона, ҳеҷ гап не, худшон меоянд, мегиранд, мебаранд. Чанд қайки боша, фарқ надорад 2 тонна ё ки 5 тонна ё ки 10 кило ё ки 20 кило. чихеле ки дидестем бародаро ҳамин суратора одамо ҳама чиа роҳӣ мекунанд ватан, баром қаш шумора метонен чизое ки мехостаги дилтона роҳӣ кунен, чизое ки ай Тоҷикистон харидан қинай. Марҳамат, номерош дар болои экранотон ва дар таги видеорам номерша ман мемонам. Шумо агон бор фикр кардагиен ки чанд қадар ветеран мондагиай дар Тоҷикистон ё ки дар Россия ё ки дар ҳамаи дунё. Медонам ки дар байни одамое ки ҳозир маро тамошо кардастиян ҳастанд бобиёшон ё ки бибиёшон дар ҳамин ҷанги бузурги ватанӣ иштирок кардагиянд ва ҳозир дар Тоҷикистон 443 та ветеран мондагиай. Қариб ки ҳамаш солошон айнавад зиёдай. Соли 2016 639 та ветеран буд ва имсол бинен чанд қадар кам шид. Дар як сол 166 нафар аз дунё гузаштанд, яъне ҳамин ветерано кам шиданд. Гап дар чие ки мо ҳозир ҳамин одаморо ҳурмат намекунем. Ҳар сол кам шидан мегиранд ва фикр кунем ки яхе поколения намебинанд ҳамин одаморо ва ҳамин хали одамо мисол во бихӯрӣ ё ки мисол бишини гап зани ё ки барои нақл кунанд чихе буд ҳамун ҷанго. Ва ҳозир ҳама да калонтарин иштирокчии ҳамун ҷанги бузурги ватанӣ 117 солаи ва аз ҳама хурдаш 93 солаи бародаро соли 41-45 аз 300 000 одам ҷанг рафтагӣ буданд ва 92 000 аз дунё гузаштанд дар ҳамун ҷанго ва 54 000 дигараш звания герой гирифтагианд. Ва бо ними дигараш гум шудагиай бародаро хай чаре ки худтон медонен. Ва бо президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон барои иди рӯзи ғалаба 3000 сомонӣ ба ҳамин одамо кӯмак мекунад ва ҳар як коргарои давлата бо гуфтагиай ки шумо бояд
ёрдам битен. Как живут ветераны в Таджикистане, какие имеют льготы, кто и как им помогает, расскажет Вера Исмаилова. 90-летний Юнус Юсупов – человек-легенда. О нем написаны десятки книг на таджикском, русском и украинском языках. В боях участвовали в Украине, в Буковине. Здесь о вас тоже, да, написано? А у меня написано есть. Сейчас покажу. Он участвовал в танковом сражении на Курской дуге и в боях за освобождение Украины. На подступах к городу Черновцы вместе с однополчанами узнал, фашисты собираются расстрелять группу партизан. Мать одного из них молила о спасении сына. В операции по освобождению пленников Юсупов лично разоружил охрану и первым ворвался в барак. Я сказал, выходите, советский армия пришел, вы освобождена. Берите убитые немцам автомат и винтовка, освобождаем город и потом побеседуем еще. Вы каких, мы каких. О подвигах Турсуна Холова с интересом слушают внуки и правнуки. Их у него больше 100. Путь к победе был нелегким. В трудные минуты помогала любимая военная песня. Ее он пел в окопах 70 лет назад. Не забыл ни слова и сейчас. Мы готовы к бою, товарищ Ворошилов, мы готовы к бою, стали наш отец. Сейчас в республике 765 ветеранов Великой Отечественной. Каждому оказывают адресную помощь. Кто-то нуждается в земельных участках для строительства собственного дома, кому-то нужен ремонт квартиры, а для кого-то необходимы дорогостоящие лекарства. Медикаменты для всех фронтовиков бесплатны. Согласно закону Республики Таджикистан о ветеранах, в Республике Таджикистан медицинская помощь участникам и инвалидам войны оказывается совершенно бесплатно. С уважением к ветеранам в республике относится каждый гражданин. Каждый год в Таджикистане проходит акция «Я помню, я горжусь». Также инициативная группа предложила присвоить Душанбе статус «Город памяти». В годы войны на фронт ушли больше 300 тысяч граждан Таджикистана. С полей сражений не вернулся каждый третий боец. Дар Нью-Йорк парад гузаштагӣ буд ва дар ҳамин парад тоҷикоро ҳам иштирок кардагӣ буданд. Ирон, Тоҷикистон, Узбекистон, Озарбойҷано, афғоно ва чанд халқи дигар дар американцо нишон доданд чизои халқии худшона. Дар ҳақиқат ира персидский парад мегӯянд соли 2014 эрониё гузарондагиянд якум бор ва ай ҳамун соли 2014 қариб ки ҳар сол ҳамхали парад мешавад ва биёин сураташонро тамошо мекунем чӣ хел ҳамин парад гузаштагиай.
инам хали хабарҳо бародаро, ҳаматон дар ҳамат ки тамошо кардем то охира. Ҳама да хайр бародаро, то боз дид.